جناب سفیر تاجیکستان حمایت بسیار عالی و تماما در حوزه گردشگری و ورزش تشکر ویژه از حضور شما جناب نظامی دارید. برمیگردیم به معرفی تیم هنرمندان تاجیکستان حضور استاد قربان صابر. استاد قربان صابر بسیار بسیار ممنون ایرانی عزیز هستند که ارتباط متوازن شما هستید که هنرمندان تاجیکستان رو معرفی کنید. جناب سینا آرش، امید سعیدو، دوست‌مراد شریف، شریفان ناصری бахшида ба таъҷили сазовор аз ҷашни муқаддасу миллӣ 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷмӯаи паст спорти шаҳри теҳрони ҷумҳурии исломии эрон бозии дӯстона байни ҳунармандони тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон баргузор гардид. бозии дӯстона бо дастгирии ширкати ҳавопаймоии ватании Somon Air, сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии исломии эрон дар ҳамкорӣ ва ҳамоҳангӣ бо ширкатҳои сайёҳӣ Somon Travel тоҷикистон ва Надя Парвози ҷумҳурии исломии эрон баргузор карда шуд. дастаи рамзии футболбозони тоҷикӣ шомили ҳунармандону овозхонони саршинос, роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, блогерон ва намояндагони васоити ахбори омма буданд, билохира вориди майдон шуданд. ҳамин тавр бо садо додани суруди миллии ду кишвар бозии дӯстона миёни тими ҳунармандони тоҷикистону эрон расман оғоз ёфт. мусобиқа дар рӯҳияи рақобати солим ва дӯстӣ баргузор гардид ки ба мустаҳкам намудани робитаҳо байни ҳунармандон ва ширкатҳои гардишгарии тоҷикистону эрон мусоидати фаъол хоҳад намуд. ҳадаф аз баргузории чунин мусобиқаҳо ин пеш аз ҳама тавсияи ҳамкориҳо байни ҳунармандони ду кишвар ва ҷалби ҳама қишрҳои ҷомеа ба варзиши намуди футбол ва пеш аз ҳама барқарор намудани дӯстиву рафоқат миёни ҳунармандони ду кишвари дӯсту ҳамзабон маънидод мегардад. мухлисони сершумор аз ҳар ду кишвар бо як шӯру шавқ дастаҳои худро дастгирӣ намуданд. ҷараёни нерӯсанҷӣ пурҳаяҷон гузашта, ҳамин тариқ бозии дӯстона миёни тими ҳунармандони тоҷикистон ва эрон ба фоидаи мизбонон анҷом ёфт. бозиҳои дӯстона миёни тими ҳунармандони тоҷикистону эрон василаи асосии равобити фарҳангӣ, варзишӣ ва сайёҳӣ маънидод карда мешавад. зеро варзиш бо сайёҳӣ алоқамандии зишт дошта дар муаррифии фарҳанг ва зарфиятҳои сайёҳии кишварҳо мусоидат менамояд. бозӣ имкон дод ки ҳунармандони ду кишвар дар як майдон ба ҳам омада рақобати солим ва дӯстона дошта бошанд. ёдовар мешавем ки бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол 24 май соли 2025 бозии дӯстона байни ҳунармандони тоҷикистону эрон дар варзишгоҳи олимпии шаҳри душанбе дар доираи ҳафтаи футбол муттаҳид мекунад якҷо мо қавитарем баргузор гардида буд. аз ҷониби созмони милали муттаҳид пазируфта шудани рӯзи ҷаҳонии футбол моро водор месозад ки минбаъд низ барои рушду оммавигардонии ин намуди варзиш дар тоҷикистон кӯшиши бештар намоем.
футбол дар тоҷикистон ҳамчун рамзи ваҳдат, ифтихори миллӣ, пешбурди тарзи ҳаёти солим ва омили муҳими муаррифии давлати тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ рӯз то рӯз рушду инкишоф меёбад ва мухлисону ҳаводорони ин намуди варзиш аз дастовардҳои навбанави футболбозони тоҷик рӯҳбаранду сарфароз мегарданд. 7 майи соли 2024 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо пешниҳоди тоҷикистон қатномае қабул намуд ки табқи он таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол расман ба тақвими байналмилалӣ ворид гардид. тавсияи ҳамкории ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон дар бахши сайёҳӣ дар меҳвари гуфтугӯҳои роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Эрон қарор доранд. Дар партави сиёсати созандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сайёҳии устуворона рушд намуда истодааст. Бо дастгирии кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии исломии Эрон ва ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар шаҳри Теҳрони ҷумҳурии исломии Эрон ҳамоиши сайёҳӣ доираи бахшҳои сайёҳии ду кишвар баргузор гардид. дар кори ҳамоиш намондагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати мероси фарҳангӣ, гардишгарӣ ва саноеи дастии ҷумҳурии исломии Эрон, роҳбарони ассотсиатсияҳои операторони сайёҳӣ, соҳаҳои меҳмонхона ва тарабхона, ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон аз ҷумла Somon Travel, Adrastore ва Dior Travel, ҳунармандон ва саравандагони маъруфи кишвар, инчунин блогерони сайёҳӣ ва намояндагони васоити ахбори omma иштирок намуданд. ҳадафи асосии чорабинӣ пеш аз ҳама ҷалби намояндагони асосии саноати сайёҳӣ, доираҳои тиҷоратӣ ва ҷомеаи фарҳангии ҷумҳурии исломии Эрон барои иштироки фаъол дар дуюмин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 ки рӯзҳои 18-20 сентябри соли 2025 дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад ба ҳисоб меравад. гуфта шуд ки дар диайти 2025 ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе аз ҷониби ширкати сайёҳии Somon Travel бо ҷалби шарикони рушд гузаронда мешавад, иштироки зиёда аз 200 субъекти хизматрасонии соҳаи сайёҳии Тоҷикистон ва кишварҳои хориҷа ва ташрифи зиёда аз 400 меҳмон аз давлатҳои дуру наздик дар назар дошта шудааст. дар навбати худ ширкатҳои бузурги ҳавопаймоӣ ва гардишгарии Эрон амсоли Нодия Парвоз ва Чорфасл ҷиҳати иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Душанбе 2025 ва ташкили ғурфаи сайёҳии худ изҳори омодагӣ карданд. дар идомаи ҳамоиш ҳамзамон видеоролик оид ба баргузории намоишгоҳи имсола пахш карда шуд. инчунин намояндагони соҳаи сайёҳии мамлакат иқтидорҳои сайёҳии Тоҷикистонро тариқи рӯнамо ба ҳамтоёни эронии худ муаррифӣ намуданд. зимни баромади худ намояндаи ширкати ҳавопаймоии Somon Air доир ба дастгирии имтиёзҳои роҳбарияти олии ҳукумати Тоҷикистон дар соҳаи сайёҳӣ ва беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасониҳои ширкати мазкур суханронӣ намуд. гуфта шуд ки айни замон аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air ҳафтаи 3 маротиба ба ҷумҳурии исломии Эрон парвозҳои мустақими ҳавоӣ анҷом дода мешавад. бо инобати зиёд гардидани талабот барои сафар ба Эрон ва аз Эрон ба Тоҷикистон, ширкати мазкур нақша дорад ки парвозҳои худро дар масири Душанбе, Теҳрон ва дигар шаҳрҳои ҷумҳурии исломии Эрон зиёд намояд. чорабинии баргузор шуда як қадами муҳим дар роҳи таҳкими равобитҳои байни Тоҷикистону Эрон дар соҳаи сайёҳӣ арзёбӣ карда шуд. ҳамзамон дар рафти ҳамоиш лоиҳаҳои мушаххас оид ба қабулу фиристодани сайёҳон, ташкили масирҳои муштараки сайёҳӣ ва ҳамкории тиҷоратӣ баррасӣ гардиданд. ҷумҳурии исломии Эрон ҳавасмандии кишварашро ҷиҳати тақвияти ҳамкорӣ дар рушди самтҳои гуногуни сайёҳӣ, аз ҷумла сайёҳӣ, тарихиву фарҳангӣ ва экологию солимгардонӣ изҳор намуданд. дар бораи зарфияти сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд ки мероси бою таърихи фарҳангӣ, табиати нодири ҳайвоноту растаниҳо, кӯҳҳои баланд ва осоишгоҳҳои муолиҷавӣ барои ба роҳ мондани ҳамкорӣ мутақобилан судманд дар самти сайёҳии экологӣ, табобатию солимгардонӣ, сайёҳати саргузаштӣ, таърихиву фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ ва агротуризм мусоидат менамояд. муносибатҳои дӯстии Тоҷикистону Эрон аз умқи таърих сарчашма мегирад ва ин ду кишвари ҳамзабону ҳамфарҳанг дорои пайвандҳои таърихиву меросӣ мебошанд.